Ассалому алайкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводораи канал. Имрӯз қарор дорем мо дар бозори Нуроншоҳи минтақаи якум участка. Имрӯз 30 август 2023. Имрӯза боша рубли русӣ баробар аст ба 114 сомонӣ. Албатта, имрӯз каме дер кардам. Ин бозор рост дигар хоб мондиам. Бахшиш мепурсам, ки агар баъзе ҳамун ҳолатҳои хуба фаромӯш карда бошам дар бозор, дӯстони азизи мо. Хай, гуфти русия ки лучше поздно, чем никогда. Барои ҳава хай омадаем, ҳак мебинем бозору дига ба гуфти русия на скорякаш мегирем, дӯстон. 17 савдо шавем боқӣ. چندش کردی همین تیار؟ ته همین ها؟ هم 15 ته همین ها؟ 100 кам 15 кардем, миёнам мешад. 22 бина, дошта 22 карда набуд, нам боқӣ калон. که میتونه ممتد بشه بوزه نه اون بزرگه ها؟ 17 600 надостода. Ай, ду буқачи аллоро ҳар ҷо 17 200 кард. Лаган меза ё хешова. Анамин ӯ вашқати 17 200. 19, 19. Яъне 24, 24 савдо шуда, 24 000 савдо шуда. Чанд савдо шуд? Ина бозор 15 кас шуда. 15 бина, дӯстон. 10 000. Гардан дора мегира. 10 000 бина. Ина 72 карда, 7200. Инша 7000. Ин 35 кард. Кило барка 35 кард. Чанд аст кардан? 35 живой веш? На. Ман як сенсатсияи бозор. Дуто буқи аз ҳама калонтарин буқҳои Зарафшон. Ҳардуш 35 ти. Рост дигар ман нав расидам наз ино. Тақрибан қаддоши 1,60 бошаде. Дуто аз ҳама калонтарин буқҳо. Гуфтем ки сенсатсионный. Ина ҳамаш меғалта, бо одаморо меғалтанд дар камери ман. Ростига ҳардуш 70 000 касодем. Кадоме? То 35 ҳазори ҳар якташ харидоро бошед. Ана деҳқони, деҳқони Зарафшон, Ҷаҳонгирако. Хидмати сад. О, ина ҳол куди мегуфт, ҷо намеша, ҳатто ҷо меша. Телефони ман ҳамаш ҷо мена. Ҳама тамошобин. Вообще говои базеф ҳама вай шуд, ҳама камера ба даст шуд. Мошалло. Хизмат карда неки. Ҳа? Хизмат карда Ҷаҳонгир. Ина чанд сола боше? Камера. ببخشید بوینا اساتی هم گم Чизакиз яком айда. О яком гуфтан ки ман дар пе урусон мемонам ҳам интересал менад ки далоли чӣ касб кард. Ҳардуш 70 та кардияна як чӣ гуфтан ки 73 гӯштша. Беғарз дил ҷигар. Бас айна дӯстон. Бо ду моҳо боқӣ рафтигӣ. Ана мошалло. Ранги ҳадир буда шира. 11,000. О, телефонот ту чанда? 727 32 33 метоне занг зад имо ватсап ҳам чизая. Бо раҳмат ҳам мегӯ. Бо кисе бинар ама шираш ҳадир. Ҳадира бо муборакаш мегӯ. Ана. Бачаш мода. Бо шикамашан 2 моҳа. 2 моҳ боқӣ рафта дӯсто. 4 моҳ. Ана. Бо лаган низна телефон. Мана. Гови очи бача. 7000 кардиан ду та бача. Дугунизо буд. Мана ду та бача. Чандаш кардан ако ина? 4800 кило. 4800. Гови сафед. Гови очи бача 16000 буд. Бачаш воқеан ганда ба зебда. Мода я бачаш. Мода я. Ичи шир дошта? 7-8 литр дошта. 16,000 очи бача. Бачам ганда ба зеба пуштишам васеа. Нӯҳсу наваду ёздаҳ бист. Метавонед занг занед дӯстон. 992 11 20. Имо ватсап ҳам ашай дӯстон. Ана оноҷини қисир. То есть гови қисир 9000 кардам дӯстон. Фарбе. Оноҷини қисир 71 кардам дӯстон. 7100 сомон. Значит, ина где-то там предел айда. 7.5 намеша? من نیستم. Ним бо бача 5000 савдо шуд. 6000 кардам гова. Сеюм зоиш, дуюм зоиш. Дуюм зоиш бачаш. Бачаш нар буда. 6000-аш кард. Иш чанд кардан? 24 25. 24 25. 2400 ё 2500 кардан. 6000. А Фармон Қурғонский чӣ ба растяш карда? Бачаи Фармон Қурғон ҳами якор мешинохтем. Боша дигар барои хотир якум якел лайк занед, дӯстон. 6000 кардам. Иш чанд кардам? 48. 4800. 5800 сомон ғуноҷини буғуз. То есть ҳомиладор, бахшиш. На дӯст гуфтан ки ҳамин буғуз нагӯед, гуфта ҳамин калимара ҳаракат мекунем ки ҳамин кор ҳамин вай ислоҳ кунем. Ҳомила аст. Чанд моҳа? 5 моҳа будааст. Дар шикамаш гусолаш 5 моҳа. Ин дута ғуноҷинчаро 95 кардем. Дар якдигар. 95. Ини ба фашр 55 кард шудааст бозорам. Абдуҷон. 55 ба нарасуд. Ҳафт бده домода. Чанд кам ҳафт. Чанд кам ҳафт, ини бухачи ба зеби калла сафед. Он наскирам доштем, наскираш сафед. Накер сфедо. Чанд кам ҳафт. 68. Бачаи Фармонқурғон дуюм бозор бовои на. 45 мане ғуноҷин аз Фармонқурғон. Воридӣ. Бача. Нази? 45 кардам. 86 бина дусада. Сир ғуноҷин. 31 касада надосада. 31 бина дусада. 8,5 ҳазор. Мани бухачи 67 бина дусада. Бозор камтар нархҳо тағйир ёфт. 1400. 1400. Ман ду қушқорчиро 46 бина дусада мана. Се думбагӣ буда мана. О, отдельно думбича. 46. Шабун як мағазуна. Солух 17. 850 кардам ин барачи мода ҳа? Барачи мода 850 кардам. Инро 17,5 надодя накун. Дил ту худ ту кун. Сурту гираш чӣ меша? Ҳеҷ гап на. Сурат чӣ меша? 23 اون موضوع اون نر 18 نیم اون ویا 650. Телефон чанд буд? 631 83 31. Метавонед занг кисе ки гӯсфанд харад. Саломат бош. Дӯстига вайсо ба зебиш навораш кард, не ки нархш намедонам чанд бошад. Саломат бошед. Ин буд, дӯсто, барои шумо каме ҳам буд, аз ин бозор навор кардам. Видео маъқул бошад, агар ҳатман фикру андешаи нек худро дар зери комментариҳо мегузоред. Дӯсто, дар канал обуна бошед, обуна мешавед. Воқеъ сарбаланду хонобод бошед.